қаҳрамони собиқи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов, ки 2 сол пеш карьераи касбии худро ба охир расонид, тасмим гирифтааст, ки аз ҳама лоиҳаҳои санъати ҳарбӣ, аз ҷумла промоушенӣ ва тренерӣ истеъфо диҳад. дар ин бора манобеи сершумори наздик ба тими Ҳабиб хабар доданд ва худи Нурмагомедов бо нашри як изҳороти дахлдор дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин маълумотро бевосита тасдиқ кард. мо натиҷаҳои солро ҷамъбаст кардем, навиштааст Ҳабиб. сол албатта хеле пурбарор буд. худатонро эҳтиёт кунед. ман умедворам, ки қарори ман танҳо фоида меорад. ташаккур, шумо сабаби бузурги муваффақияти ман дар варзиш будед. Ҳабиб Нурмагомедови 34сола 24 октябри соли 2020 пас аз муттаҳид кардани унвонҳои муваққатӣ ва феълии UFC дар вазни сабук бар зидди Ҷастин Гейҷи аз ин намуд варзиш рафтанашро эълон кард. соли гузашта Ҳабиби мағлуб нашуда ба толори шӯҳрати UFC шомил гардид. Нурмагомедов аз соли 2012 дар UFC ширкат карда дар 13 набард 13 пирӯзӣ ба даст овардааст. вай чемпиони лигаи сабук буд. дар маҷмӯъ ӯ дар 29 набард тибқи қоидаҳои MMA 29 пирӯзӣ ба даст овардааст. пас аз ба нафақа баромадан ӯ промоушени Eagle FC-ро харид ва инчунин ба тарбияи ҷангиёне шурӯъ кард, ки дар UFC, Bellator ва дигар лигаҳо пештар рақобат мекарданд. Ҳабиб Ислом Махачев ва Усмон Нурмагомедовро чемпионҳои UFC ва Bellator кард. аз ӯ мураббии хубе мебаромад. дар якчанд интервю Билол Муҳаммад низ таъкид карда буд, ки кор бо Ҳабиб хеле хуб аст ва ин тим чемпионҳоро тарбия менамояд. тақдири Ислом Махачев, Умар Нурмагомедов, Зубайра Тухунов ва дигарон пас аз ин чӣ мешавад маълум нест.